Дана соли гузашта 4 ҷанговари тоҷик ба UFC шомил шуданд. Имрӯз Мухаммад Наимов ва Муин Ғафуров баромад карданд. Оё мағлубияти Мухаммад Наимов шуморо ҳайрон кард ва дар оянда дигар ҷанговарони тоҷикро ба UFC мегиред? Ту аввалин шахсе шудӣ ки Муҳаммадро шикаст дод. Гӯй ки ин чиз барои ту ягон маъно дорад. Ҳамзат бародари ман аст. Ман ба ӯ саломатӣ хоҳонам. ӯ барои ман ба монанди акаам аст. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Дана соли гузашта 4 ҷанговари тоҷик ба UFC шомил шуданд. Имрӯз Мухаммад Наимов ва Муин Ғафуров баромад карданд. оё мағлубияти Мухаммад Наимов шуморо ҳайрон кард ва дар оянда дигар ҷанговарони тоҷикро ба UFC мегиред? албатта, то он вақте ки аз он ҷо бачаҳои боистеъдод мебароянд, мо бо онҳо шартнома мебандем. Ман ягон вақт оиди мағлубият ё ин ки ғалаба ҳайрон намешавам. варзиши мо ҳамин гуна аст. баъзе вақт ту мағлуб мешавӣ, баъзе вақт бошад ғолиб мешавӣ ва бисёр сабабҳо ҳаст ки ин кор рух медиҳад. барои ҳамин бале, мо шартнома бастанро идома медиҳем бо бачаҳои боистеъдод аз он ҷо. туро бо ғалаба табрик мегӯем. гӯй ки баъди чунин ғалаба худро чӣ гуна ҳис мекунӣ? ташаккур ба ту, худро беҳтарин ҳис мекунам. барои чунин имконият муҳайё кардан миннатдорам ва бале, худро беҳтарин ҳис мекунам. дар актагон мураббии ту гуфт ки модарат интизор аст ки ту ин корро мекунӣ. гӯй ки ин чиз ба ту боз ҳам сахттар мотиватсия дод? бале, 100%. дар дуюм раунд ман каме ноэҳтиётона ҷангидам ва вақте ки раунд ба анҷом расид ва ман ба кунҷи худ омадам, мураббиам дар назди ман нишаста ба ман хотиррасон кард ки ман барои чӣ ҷангида истодам ва барои чӣ ман дар ин ҷо қарор дорам. ва бале, ташаккур ба мураббӣ барои ин суханҳо. ту доимо ба ман кӯмак мекунӣ. барои ҳамин бале, ӯ бо ин суханҳо фаҳмонда дод ки барои чӣ ман ба ин ҷо омадам ва баъд ман ба сеюм раунд баромада ӯро фавран шикаст додам. ин мухорибаро ту дар муддати кӯтоҳ қабул кардӣ. гӯй ки дар чунин муддати кӯтоҳ чӣ гуна омода шуда тавонистӣ? бале, муддати кӯтоҳ буд, аммо мо доимо тамрин мекунем. ман варзишгари казбиюм. ман ҳар рӯз дар зал будам ва ҳар рӯз тамрин мекардам. ман дар формаи хуб қарор доштам. пеш аз гирифтани шартномаи UFC ман мухорибаи таъиншуда дар дигар ташкилот доштам. барои ҳамин ман тайёр будам. ту аввалин шахсе шудӣ ки Муҳаммадро шикаст дод. гӯй ки ин чиз барои ту ягон маъно дорад? бале, ин маънои калон дорад. медонӣ барои чӣ? чунки ин шахс рақиби сахт аст ва ӯ аз вазни вазнинтар аст. як рақиби худро ба хоб равон карда буд. ӯ рақибони худро фавран шикаст медод ва зидди ӯ чунин баромад кардан беҳтарин аст. аён аст ки шумо бо Ҳамза Чимаев якҷоя тамрин мекунед. пеш аз ин муҳориба ӯ ба ту ягон маслиҳат дод? бале, мо бо ӯ доимо тамрин мекунем. бо ӯ тамрин кардан аҷоиб аст. Ҳамзат бародари ман аст. ман ба ӯ саломатӣ хоҳонам. ӯ барои ман ба монанди акаам аст. ва бале, ӯ худи ҳозир ба ман навишт ки нишон деҳ ки дар ин ҷо шоҳ кист. ӯ медонад ки чӣ қадар мо тамрин мекунем ва чӣ гуна омода мешавем. гӯй ки ту кай баргаштан мехоҳӣ? шояд ки охирҳои сол, моҳҳои октябр ё ин ки ноябр. ба ту лагери тамринии пурра писанд аст ё ин ки дар муддати кӯтоҳ баромадан? албатта ки ман лагери тамринии пурра гузаронидан мехоҳам ва дар вазни худ баромад кардан мехоҳам. We're good for now. Thank you very much. Thank you. That's nice. Much best.